ҳавои гарм, авҷи кор дар саҳро, ин кишоварзон бо шитоб ҳосили тарбузро ҷамъ мекунанд. Туйчи Маҳмадов шитоб дорад, чун 5 гектар тарбуз дорад, ҳосил зиёд аст ва бояд зудтар ҷамъоварӣ ва ба фурӯш бароварда шавад. худоро шукр, инаи сорти нав, инаи арашан гуфта майда 6 кило мешавад, то 35 килоро тарбуз метия агар хушрӯ нигоҳ кунӣ. ина палако нағза. ина деҳқонон мегӯянд имсол ҳосили тарбуз беҳтар аз соли гузашта бештар буда, харидораш низ кам нест. порина ҳаво камтар безеб омадагӣ буд, лекин палако и чена уже хов рафтагӣ буд. ин сол худоро шукр ҳаво нағза. пӯсти ҳандалак зар шуда бисёраш мехушкад. маълум ки вақти чинданаш аст то талаф наёбад. Анвар Юлдошев сокини ноҳияи Ҷалолиддини Балхӣ 12 гектар замин дорад ки 50 сотихи он ҳандалаки навъи саката будааст. чорум чинакшаи ҳами 3 сум, 2.5 сум, 2 сум фруқтистем. кишоварзон дар ноҳияи Балхӣ мегӯянд, ҳарчанд нархи маҳсулоти полезӣ онҳо назар ба соли гузашта поинтар аст, ноумед нестанд, чунки харидор ҳаст. содирот имсол дар ноҳия ба миқдори 6800 тонна ба нақша гирифта шудааст ки аллакай 76.9% дурнамо иҷро гардидааст. тарбуз вобаста ба вазнаш аз сари палак аз 5 то 10 сомон фурӯхта мешавад, вале фурӯшандагони дасти дуюм ҷойҳои дигар онро аз 7 то 15 сомонӣ мефурӯшанд. имсол на танҳо ҳосили тарбуз, балки дигар меваву сабзавот низ зиёд ва арзонтар будааст. ин боғи 15 гектараи шафтолуи маҳаллӣ аст ки ҳар дарахташ то 50 кило ҳосил доштааст. ҳоло баъди чинда шудан дар қутиҳо ҷой ва барои содирот омода мешавад. нуъмон холиқбердиев тоҷирест ки 5 сол боз меваву сабзавоти хатлонро ба Қазоқистон мебарад. ӯ ҳоло шафтолу мехарад. ин сол насиб бошад 45 тонна шафтолӣ, баъд ҳамин чӣ тайёр мешавад, ина рӯй мекунем. ангуре, ҳарбузе, тарбузе, ҳамаш дагор аста. хатлон аз вилоятҳои кишоварзии Тоҷикистон мебошад ки дар баробари таъмини бозори дохилӣ ба меваву сабзавот содирот низ мекунад. имсол 80036 тонна меваву сабзавот ба хориҷ бароварда шудааст ки 266 000 тоннааш тарбуз ва зиёда аз 2000 тоннааш мева будаанд. аммо маҳсулоти дигари кишоварзӣ гоҳо на дар бозори дохилӣ ва хориҷӣ бехаридор аст ва кишоварзон даҳҳо ҳазор сомонӣ зарар мебинанд.